дар вилояти Суғд фавти модару кӯдак ба қайд гирифта шуд. Ин маълумот чандест ки дар сархати расонаҳои маҳалливу ҷумҳуриявӣ қарор дорад ва бештар духтуронро гунаҳкор мекунанд. Аммо сабаби аслии ҳолати фавти зану кӯдакро духтурон шарҳ доданд. Дилором Дадобоева, муовини сартабиби таваллудхонаи вилояти Суғд мегӯяд ки 4 омили буриши қайсарӣ дар зан вуҷуд дошт, аммо вай рад кард. баъзе занҳо аз 8000 таваллудат, аз 7000 валудат ҳамихе ҳолатҳои фавт ба вуҷуд меояд. ин зане ки дар таваллудхонаи мо мутаассифона фавтид, серобӣ, бисёр вознӣ, бисёр зоянда, ҳомиладорӣ аз муҳлат гузашта, эҳтимол вазни тифли калон ворид шуда буд. бо назардошти ҳамин нишондодҳо дар вақти ворид аз тарафи шахси мутасадди зоишгоҳ оиди эҳтимоли хатари валодат ба ин зан суҳбат гузаронида, оиди ҳама оризаҳое ки ба назар мерасад ё эҳтимол ба вуҷуд меояд, ҳамаш огоҳонда шуд. роҳҳои валодат кунонӣ бо ӯ суҳбат гузаронда шуд. азбаски ки зан дар ҷавобаш ман зани худам таваллуд кардагӣ, собиқи ҳомиладорӣ пешина ман худам таваллуд кардагӣ гуфта аз буриши қайсарӣ рад намуда валодати табииро интихоб намуданд. Дилором Дадобоева мегӯяд ки зан ба фарзанди панҷумаш ҳомиладор буд. сину солаш ба гурӯҳи хатари баланд дохил мешуд, яъне 41 сола буд. фарбеҳ буд ва оби бачадон аз меъёр зиёд буд. маҳз аз ин ҳисоб духтурон ба зани ҳомила буриши қайсариро пешниҳод карданд, аммо ӯ розӣ нашуд. новобаста аз гурӯҳи хатарнок буданаш таваллуди табииро интихоб кард, аммо фавтид. сабаби марги ӯ ин эмболия бо обҳои назди тифлӣ шудааст. яъне обҳои назди тифлӣ ба рагҳои хунгард гузаштааст ки боис ба норасоии кори дилу шуш гардидааст. дар натиҷа зани ҳомиладор бо тифлаш ҳангоми таваллуд ба ҳалокат расидааст. аз тарафи духтурон ҳама чораҳо андешта буд, лекин мутаассифона зан фавтид. сабаби асосии ин марг ин оризӣ ба вуҷуд омада эмболӣ бо обҳои наздифлӣ. чихеле ки гуфтам, чораҳои пешгирии хунравӣ дар ин зан омода шуда буданд, лекин чихеле ки ман гуфтам, ина ҳама халқ намефаҳмад эмболӣ дар вақти ҳамин таваллуд, дар вақти ҳамин зӯрзанӣ. гуфтосиям ки дар баъзе мавридҳо ҷудоям ин дер дучор мешавад, кам аз ҳад кам дучор мешаванд вақте ки обҳои наздифлӣ ба ҳамин рагҳои хунгард агар мегузаранд, ин баъди ин садмаи кардиопулмоналӣ мегӯяд, яъне норасогии шадиди кори дилу шуш ба вуҷуд меояд. дар ин самт ҳамаи чораҳое ки мегузаронанд, агар намуди шадид агар ба вуҷуд ояд, агар чихел ки гӯям да имконияти зинда мондани зан беҳад паст мебошад. ҳангоми ба вуҷуд омадани ин ориза фавтнокӣ аз рӯи нишондодҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ва адабиётҳои клиникӣ, классикӣ соҳаи момоӣ 90-98% дар бар мегирад. ҳолати фавти тифлу модар дар таваллудхонаи вилояти Суғд 10 рӯз пеш рух додааст, яъне санаи 12 апрели соли 2024 ба амал омадааст. духтурон барои пешгирӣ аз ҳолати номатлуб корҳои аз даст омадаро анҷом доданд, аммо соати 21:20 зани ҳомила бо тифлаш ба ҳалокат расид. ба занҳои лоиқи таваҷҷӯҳ ки аз шаҳру ноҳияҳо бистарӣ мешаванд, ҳама вақт таваллудхонаи мо тайёр мебошад ба кӯмаки ёрии аввалӣ, акушерӣ тайёр мебошад. бинобар ин мо ба ҳамаи занҳои лоиқи таваҷҷӯҳ дар таваллудхона ёрии худро мерасонем. дар 3 моҳаи соли 2024 дар таваллудхона 294 нафар ҷарроҳӣ шудаанд, 19,4% аз ҳисоби таваллуд. муқоиса бо соли гузашта дар як сатҳ мемонад. асосан бо буриши қайсарӣ бо нишондодҳои хадша дар бачадон. сабаби аслии рух додани ҳодисаҳои ногуворро дар таваллудхонаи вилояти Суғд ин дар ҳолати вазнин омадани занони ҳомила медонанд. зеро ба ин таваллудхона аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят заноне меоянд ки ба гурӯҳи хатар дохил мешаванд ва духтурон ба онҳо ёрии аввалини тиббӣ мерасонанд, то зани ҳомила бо тифлаш сиҳат бошад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъоти Хабар.